дар барномаи навбатии тоза нашр атрофи китобе суҳбат менамоем ки ном гирифтааст иншооти даврони истиқлол ва муаллифи ин китоб абдураҳмон аҳмадов меъмори собиқадор ва узви иттифоқи меъморони тоҷикистон ҳастанд ки ҳоло дар студия ҳамроҳи мо барои суҳбат иштирок доранд. хуш омадед. умуман идея ё гӯем ки мақсади таълифи чунин як китоб аз куҷо сар зад ва чӣ мавзуоту чӣ иншоотҳоро шумо дарборашон дар ин китоб маълумот ҷамъоварӣ кардаед? хушбахтона дар айёми истиқлолияти кишвар сохтмончиёни тоҷикистон чунин як масъулияти олиро дарк карда ва ғамхориҳою ва дастгириҳои давлату ҳукумат хоса пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон сифату самараи корҳоро хубтару беҳтар ба роҳ монданд. имрӯз тавассути дастони пуреъҷози лоиҳакашон, меъморон, сохтмончиён ва дигар коргарону мутахассисони соҳаи сохтмон шаҳру деҳот симои худашро ба куллӣ дигар карда ободу зебо гардиданд. китоби мазкур инъикосгари заҳматҳои ҳамин бунёдкорон мебошад ки мувофиқи талабот таҳия гардид. меъморон ва сохтмончиён ашхосе ҳастанд ки дар ҷомеа корҳои муҳимеро ба анҷом мерасонанд. ҳадаф аз таҳияи китоби мазкур пеш аз ҳама муаррифӣ намудани меъморон, сохтмончиён, коргарон, мутахассисони соҳаи сохтмону меъморӣ, лоиҳакашон, ташхисгарон, конструкторон, фармоишгарону пудратчиён ва олимони ҳамин соҳаро дар бар мегирад. иқдоми пешгирифтаи сохтмончиён боиси дастгирист, зеро сохтмон маҳаки рушд, инкишофи давлату давлатдорӣ, шаҳру шаҳрсозӣ, меъморӣ ва шаҳрсозӣ, расидан ба мартабаҳои олии ин соҳа, ҳадия кардан ба наслҳои имрӯз ояндаи миллат мебошад.